идомаи гуфтори Роман, пири содадил. бехабар аз дасисаи нотавонбинон ва бадхоҳон ки дар тараддуди дом ниҳодан ба роҳи ӯ буданд, фирдавсӣ ба фикри зиёрати ҳусайни қутайб афтод. аз вазир хостори қабул шуд, то ки аз вай дар кадом қалъа маҳбус будани ҳокими собиқи Тусро пурсида барои зиёраташ иҷозат бигирад. қабул ёфт ва арзи муддао кард. майвандӣ бо назари тааҷҷуб ба ӯ нигарист. ин чӣ хоҳиш? зиёрати хоин ва ҷинояткори зиндонӣ? ин шоир магар ҳамчун кӯдак содадил аст, ё ки дониста бо ягон мақсади ниҳонӣ чунин хоҳише мекунад? фикри дидор кардан бо ҳусайни қутайб дар фирдавсӣ ҳамон рӯз ки меҳмонони Шарафуддини Моҳак аз Қутайб ёдовар шуданд, пайдо гардид. дар ҳалқаи меҳмонон ба чӣ муносибате аз ҷанги Маҳмуд ва падари ӯ дар навоҳии Тус бо Абуалии Симҷурӣ сухан рафта, номи ҳокими онвақтаи Тус ба забон гирифта шуда буд. ба шоир маълум гардид ки Қутайб дар яке аз қалъаҳои вилоят маҳбус аст. ҳокимро сабуктегин ба гуноҳи ёрӣ надоданаш ба ӯ дар ҷанги зидди Симҷурӣ маъзул ва ҳабс карда ба Ғазнӣ фиристода буд. вай 15 сол инҷониб дар қалъа маҳбус буд. фирдавсӣ некиҳо ва кӯмаки барояш аз он ҳокими фозили суханшинос расидаро фаромӯш накарда буд. бинобар ин лозим донист ба аёдати ӯ биравад. ҳарчанд Моҳақ ба ӯ мегуфт ки дидор кардан бо маҳбусе ки султон ӯро душмани худ медонад норавост ва талаби иҷозат ба зиёрати чунин шахсе беэҳтиётист, шоири инодкор аз нияташ намегашт. душман ё дӯст будани ӯ ба шоҳе ба ман чӣ дахл дорад? мегуфт Фирдавсӣ. дӯстонро дар бадбахтиашон хабар нагирифтан, ноодамӣ ва некиҳояшонро фаромӯш кардан, ин курнамакист. исфароиниро зиёрат кардед, акнун навбати Қутайб расид, истобомез гуфт вазир. дили Фирдавсӣ аз ҷой ҷунбид. хабардор шуданд. дабир бо фармоиши хоҷа як даста коғази лӯлапечро оварда ба рӯи мизи ӯ гузошт. Фирдавсӣ онро шинохт. вай ҳамон достони ба исфароинӣ тақдим кардаи ӯ буд. ҳайрон монд. вақти мусодира аз хонаи исфароинӣ ёфт шуд, гуфт майвандӣ. мусодира? чӣ магар? оре, пурсиши шоирро қатъ кард вазир. бо фармони султон исфароинӣ ба зиндон андохта шуд. шоир аз ин рӯйдод бехабар буд. ҳайрон монд, андӯҳгин шуд. хоҷа аз харитааш руқъаи ба исфароинӣ навиштаи Фирдавсиро баровард. хати шумост? Фирдавсӣ руқъаро гирифта ба чашмаш наздик бурду гуфт. оре, хати банда. исфароинӣ хоназиндон буд. ба наздаш чӣ гуна рафтед? шунидам ки қароргоҳи хоҷа дар қалъачаи худашон будааст. пинҳонӣ рафтам, маро ҳеҷ кас боз надошт. Фирдавсӣ ба мақомгоҳи хоҷа чӣ гуна пинҳонӣ рафтанашро гуфтан нахост. бо ин ки медонистед он шахс хоини давлат ва мағзуби султон аст, чаро бо вай робита кардед? оё шумо аслан пири содадиле ҳастед, ё ки дониста чунин рафтор мекунед? Фирдавсӣ ду даст рӯи зону ниҳода сухани вазирро бо хотири парешон мешунид, вале нишони изтироб ё ҳаросе дар чеҳрааш пайдо набуд. ба дилаш гузашт ки
аҷаб вақте ёфта талаби дидори Қутайб шудам. хоҷа Исфароинӣ дар Тус бандаро ба лутфу меҳрубонии хеш лоиқ дида буданд. бо ҷиддият ҷавоб гардонд Фирдавсӣ. сафари банда ба Ғазнӣ барои тақдими шоҳнома ба султон низ бо маслиҳати хоҷа ба амал омада буд. эшон ба ҳар вазъу ҳоле ки бошанд бандаро сипосгузорӣ барои некиҳояшон фарз буд. агар ин мулоқоти пинҳонии шумо бо Исфароинӣ ба султон арздошт шавад, арздошт накардан мумкин ҳам нест. намедонам чӣ хоҳанд фармуд. Фирдавсӣ ботинан дар қаҳр шуд. ин чӣ гуфтор аст бо мани шоири мусофир? чаро ин тавр чини пешонӣ? бигзор арздошт бикунанд. султон бо ман чӣ кор мекунад? бақияи умрамро мегирад? бигзор бигирад, бақия зиёд нест. султон ҳар чӣ фармоянд соҳибихтиёранд, гуфт ӯ. дар Бағдод бо вазири Баҳоудавла мулоқот кардани шумо ҳам ба мо маълум аст, гуфт Майвандӣ. ин чандин сол пеш буд. банда инро аз ҳеҷ кас пинҳон накардаам. чӣ магар хоҷа маро ба ин ҳам гунаҳгор медонанд? шумо медонистед ки бувайҳиён бадхоҳи Носириддини Сабуктагин ва авлоди ӯ буданд. онҳо киро бадхоҳ ва киро некхоҳ буданд, ин ба ман чӣ дахл дорад? аз ёдовар шудани вазири султон аз он воқеаи чандин сол пеш тааҷҷуб карда гуфт Фирдавсӣ. аз кофӣ худ маро даъват карда буд, вагарна Бағдод рафтан ҳеҷ дар хаёли ман набуд. он вақт Сайфуддавла волӣ ва сипаҳсолори Хуросон буд ва Хуросон ҳамсояи Ироқу Форс. магар вазири Баҳоудавла дар бораи ӯ чизе нагуфт? хоҷаи бузург муносиб мебуд ки шумо ин суолро аз ҷосусон бикунед. банда ҳеҷ лаёқати ҷосусӣ надоштам ва надорам. шоир суханони Аскофиро ба ёд овард ки дар бораи Сабуктагин ва Маҳмуд гуфта буд. ғуломи зархариди дирӯза имрӯз амири Ғазнӣ. аҷаб! пас ғуломзода Маҳмуди ҷавон чӣ тавр сипоҳсолори Хуросон шуд ва ҳатто ба лақаби Сайфуддавла сарфароз гардид. вале ӯ Фирдавсӣ магар инро ба вазири султон гуфта метавонист? хуб, бақияи гуфтугӯро бо шумо ба вақти дигар мегузорем, гуфт Майвандӣ. алон шумо мураххасед. Фирдавсӣ андешаманд ва мушаввашхотир девони азизро тарк кард.